иштирокчии барномаи суфраи бону Насриддинзода Шамсиддин, ҷавони 26 сола, ҳунарманд, хатмкардаи донишгоҳи политехникии ба номи Муҳаммад Осимӣ аз соли 2012 шавқу рағбати зиёд ба пухтани таомҳои миллӣ аз ҷумла хӯрокҳои қадимӣ пайдо кардааст. дар барномаи суфраи бону чӣ омода мекунад? биёед бо ҳам ҳунари хӯрокпазии Шамсиддинро тамошо мекунем ва дар хона омода месозем. ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам, мухлисони барномаи суфраи бону. барномаи имрӯзаи мо ғайри чашм доштааст. медонед барои чӣ? чунки дар барномаи мо ҳамеша кардонаҳо иштирок мекарданд. имрӯз бошад дар барнома як ҷавоне ки нисбати таомҳои миллӣ, нисбати либосҳои миллӣ бетараф нест, ширкат мебарзад. Шамсиддин, хуш омадед ба барномаи мо. ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. саломат бошед. раҳмат барои таклиф. ташаккур Шамсиддин. мо хеле хурсанд ҳастем ки таклифи моро рад накардед. ва медонед, мо аз он боз хурсанд ҳастем ки шумо нисбати он таомҳои миллӣ бетараф нестед. бигӯед ки имрӯз барои мухлисони мо кадом намуди таоми миллиро тайёр карданест? имрӯз мо ҳамроҳи шумо яке аз қадимтарин таомҳои тоҷикии миллии мо фатирмаска. ҳозир вақти харбуза омадааст. бо харбузаҳои худамон имрӯз фатирмаскаи бомазза тайёр мекунем. бинед харбузаҳо ҳар гуна аст, ном ҳам дорад. амири, оби навод. бо кадом намудаш имрӯз шумо чунин таомро тайёр мекунед? бо оби навод мекунем. ин намуди харбуза ширинтар мебошад. бигӯед ки фатиро шумо худатон тайёр мекунед? бале, албатта фатиро ҳам. барномаи моро бо диққат тамошо кунед, чунки барнома имрӯз хеле шавқовар мегузарад. медонед барои чӣ? чунки Шамсиддин имрӯз дар барномаи мо иштирок дорад. аз чӣ оғоз менамоем? оғоз мекунем аз омода кардани хамир. ба мо орди навъи дуюм, орди сиёҳ ҳам мегӯянд, лозим мебошад. як коса орди сиёҳ ва як коса орди навъи олӣ. ду намуд ордро? бале, албатта. Шамсиддин, барои чӣ? орди сиёҳ камтар вазнинтар аст. барои камтар сабук кардани мо ба ин ҷо хамиртирош ҳам илова мекунем. барои камтар хамир мулоимтар бошад, осонтар биёяд, орди навъи олӣ ҳам истифода мебарем. яъне орди навъи олиро бо орди навъи дуюм омехта мекунем. бале, хеле хуб, марҳамат. боз инҷо равғанам ҳаста. равған, хамиртирош, тухм, равғани растанӣ. бале, ҳангоме ки дар танӯр мепазем, тухм илова кардан лозим нест, барои он ки хамири мо суст мешавад, мулоим мебиёяд. ҳангоме ки дар тафдон мекунем, тухм илова мекунам. хеле хуб. Шамсиддин, вақте ки ман бисёр блогерҳоро дар ҳамин шабакаҳо тамошо мекунам, онҳо манамин забони тоҷикии моро бо русӣ омехта мекунанд. мана чиле ки ҳозир шумо гуфтед, тафдонро масалан чӣ гуфтед? духовка гуфтед. ин тафдон аст. хуб мешуд ки бисёрии мана ҳамин блогерҳое ки масалан ҳамин хел барнома мекунанд ба забони модарии мо бисёртар аҳамият диҳанд. чунки вақте ки шумо бо ютуб кор мекунед, тамоми ҷаҳон шуморо тамошо мекунад ва он забони тозаи тоҷикии моро мо бояд тоза истифода барем, ки аз он ҳама як медонед ҳаловат барад. ду намуд орд, як дона тухм, камтар намак, равғани растанӣ, и камтар хамиртирош. ҳамаашро омехта мекунем ва бо оби ширгарм хамир мекунем. албатта. бигӯед ки мана ҳамин меҳри, ана ҳамин аз куҷо пайдо шуд ки шумо ҳамин меҳри пухтупаз дар дилатон ҷо шуду имрӯз тамоми он таомҳое ки миллӣ ки аз байн рафтааст шумо бо воситаи ана ҳамин барнома ба тамоми дунё нишон медиҳед. аз кӯдакиам таомҳои лазиз дорем дар Тоҷикистон. аз кӯдакӣ, аз синфи аз 5 солагӣ гӯем, ман шавқи пухтупазро дарк кардам ва хонагиҳои мо, падару модарам инро дарк карда ба ман фақат дар ҳамроҳи
ҳангоме ки модари ман бегаҳӣ таом тайёр мекардам, ман меистодам ва ба модарам ёрдам медодам ва мепурсидам ки чӣ тайёр кардааст, чӣ хеле кардааст. чӣ гуна тайёр кардааст? Бале, устози аввалин ман ин модарам мебошам. Хеле хуб. Ман дар авлоди шумо ягон кас ошпаз ҳаст? Не, ман якум. шумо якум? Бале. ва бигӯед ки ана ҳамон либосҳое ки шумо дар бар мекунед, он либосҳо дар ҳар минтақае ки шумо бошеду ҳамон таомро тайёр кунед, ҳатман ҳамон намуди либосро шумо албатта дар саҳифаи иҷтимоии худ дар Инстаграм ман ҳаракат мекунам, агар масалан шакароби ҳисорӣ бошад, ман ҳаракат мекунам тарона мусиқӣ барои видеои худ, мусиқии ҳисорӣ бошад, либоси ҳисорӣ бошад ё тоқи ҳисорӣ бошад, ҳаракат мекунам аз ҳаматарафа ба ин кор аҳамиятиам. Бале. ҳамин либосҳои шуморо ки медӯзад? Либосҳои манро модарам медӯзам ба ман. модаратон шуморо дастгирӣ мекунад? Бале, албатта. Мана бинед, хамир қарибки аллакай тайёр шуд. Бале, хамир омода шуд. Мечаспад, бовар кунед. Ман худам тамошо карда истодам ки дар ҳақиқат набинед, то ҳатто гирди ана ҳамон табоқе ки шумо хамир кардед, тоза карда истодаед. Шояд на ҳамаи кадбона ҳамин корро кунанд. Офарин. Офарин Шамсиддин. Шумо анами аз барномаҳои мо ягон чиз омӯхтед? аз давраи кӯдакӣ ман 7 сола будам, 8 сола будам, барномаи шуморо медидам, ҳар ҳафта интизори барномаи шумо будам. Фақат ба модарам мегуфтам ки ба хона фарёд кунед, манам тайёр кунам. Мегуфтам ту оли хурди синфи як меравӣ. шаб ки шумо аллакай аз ҳамон ҷо будед? Бале, албатта. ҳамон чизе ки мо боростаи барнома нишон медодем тайёр мекардед дар ёдам ҳаст, бо ҳамроҳи як духтарак шумо питса тайёр карда будем. Дар ҳамон давр питса дар ҳама ҷо набуд, фақат дар телевизор медидем ва дар барномаи шуморо ҳам дидем. Якум бор дар ёдам ҳаст, питса ман бо рецепти шумо тайёр карда будам. Ман пурсандам. Он чизе ки шумо дар барнома дидед, ҳамон питсае ки шумо тайёр кардед қариб ки як хел буд? Бале, албатта питсаи хонагӣ аз дигар питсаҳое ки масалан дар мағозаҳо ҳаст? Бале, албатта. Бале. Хеле хуб. Хамири мо омода шуд, 30 дақиқа дам медем. Баъд ба омода кардани фатир шурӯъ мекунем. Бале. Хеле. Мемонем ки дам гирад. То омода шудани хамир, мо метавонем харбузаро гирем, реза кунем. Харбуза, чӣ гуна харбуза? Харбуза ном дорад оби навод. Оби навод, чунки он бениҳоят ширин. Бале, ранги навод ширин мебошад. дар тамоми ҳамон зарбҳое ки моҳоро мебинем, рамзи тоҷикона. Шамсиддин, шумо қариб ки бо тамоми блогерҳои ҷаҳон, агар гӯям хато нахоҳам кард, ё ҳастме? ҳаракат мекунем то тамоми ҷаҳон шавад. то ба Россия ҳам рафта будед? Бале, албатта. Бо ҳамин блогерҳое ки монанди шумо пухту пазро дӯст медоранд, иштирок карда будед. Ва бигӯед ки аз онҳо чиро омӯхтед ва ба онҳо кадом намуди таоми миллии моро нишон додед? як моҳ пеш дар Грузия сафар карда будам. Дар он ҷо бо Гурҷистон. Дар он ҷо бо ҳамроҳи блогерони Гурҷистон ош ва мантӯи тоҷикона. Оши палов. Бале, албатта. Оши палов ва мантӯи тоҷикӣ тайёр кардем. Баъд коллаборатсия мегӯянд, ҳамбастагӣ кардем ва ба онҳо бисёр хеле писанд омад. ва ошноҳои худ, рефиқои худро фарёд карданд. Онҳо аз Озербойҷон, аз Армения, аз тамоми давлатҳои ҳамсоя гӯем, ҳам хато намекунем, буданд. Ба ҳамашон писанд омад. Чӣ кадом намуд писанд омад? Оши палав ё мантӯ? ҳам мантӯ ё ҳам ош? Бештар мантӯ бомаззат. Бале. Хеле хуб. дар Гурҷистон монанди мантӯ хинкали. Бале, албатта. Анама хинкали онҳо аз мантӯи мо чӣ фарқ дорад? Ман медонам ки ҳамин хинкали бисёр ваш ғасп аст. Чӣ мегӯянд? Хамираш. Бале. Ва баъд дар дарунаш об дорад. Бале. Вақте ки истеъмол мекунам, обаш ҳатман бояд резад. Хамири хинкали ранги хамири мантӯи мо аст. Дарунаш камтар фарқ мекунад. тарзи тайёркунӣ хинкали дар об пухта мешавад, мантӯ дар буғ. Бале. шумо аз Хоҷанди Бостонӣ омадаед инҷо, ва мо бо шумо хеле суҳбат кардем. Чӣ нақшае доред шумо? нақшаи ман, орзуи ман ҳам гӯё мешавад. Ман мехоҳам дар тамоми ҷаҳон
ошхонаи тоҷикии миллии худамонро муаррифӣ кунам ва мехоҳам ки дар барномаи интернет сарошпазҳо аз тамоми дунё ҳам гӯя мешавад, ошпазҳои тоҷик. мехоҳам барнома бо ошпазҳои тоҷик, барномаи тоҷикии хӯрокӣ омода кунам ва мехоҳам дар ин барнома ҳам шумо ҳам бошед. дар моҳҳои оянда амалӣ гардонам ин барномаро. саломат бошед. ман муваффақиятҳои калон орзу мандам. шамсиддинҷон, мана оби навод, яъне харбузаро реза кардем. бале. нон баъд аз чанд дақиқа тайёр мешавад? баъд аз 20 дақиқа хамир тайёр мешавад, нони мо омода мекунем. бале. биёед дар давоми 20 дақиқае ки ҳоло мо вақт дорем бо шумо суҳбат кунем. албатта. бигӯед ки ана ҳамин модари шумо барои шумо хеле ёрӣ мерасонад. албатта. кадом намудҳое ки масалан таомҳое ки миллӣ ки аз байн рафтанд шумо аз модаратон омӯхтед? асосан ман бисёр хамирии таомҳоро дӯст медорам. манту, хонума, самбуса, қаламаи пиёзи, қурутоб омода мекунам. бинавид ҳар дафъае ки шумо бо блогерҳо во мехӯред, бо мана ҳамин кадбонаҳо во мехӯред, як ҷойҳои аҷоибро интихоб мекунед. шумо худатон интихоб мекунед. медонед ҳамин хеле як колорити аҷоиб дорад. албатта ҳар як видеои худам сценарияшам худам менависам, ҳатто монтаж, видеосъёмка ҳамаша худам мекунам ва ҳаракат мекунам. албатта. бо ҳамон худи ҳамон кадбонаҳое ки иштирок мекунанд, бо либосҳои миллӣ ҳам мепӯшанд. албатта ҳаракат мекунем. тоҷикона ҳаматарафа ба ин кори карда истодам. аҳамияти худамро дидам. офарин, аҳсан. бовар кунед ки ҳар дафъае ки ҳамин охирин барномаи шумо баҳрам биринҷоба буд. албатта. биринҷоба буд. дар куҷо шумо сабт карда? дар хона. дар хонаи худатон сабт карда будед? дар хона. хеле хуб. онҷо ҳам як либоси аҷоиб дошта будед. ана ҳамин биринҷоба ба фикрам аз модаратон омӯхтед ҳаминро, не? не, мо мастҳо мекунем бисёр вақт. биринҷоба аз мастчо ёд гирифтагиам. дар кадом ноҳияҳои рафта таом тайёр карда будед? бисёртар дар Зафаробод, Истаравшан, Исфара, шаҳри Исфара. хеле хуб. ба куҷое ки наравед шумо кӯшиш мекунед ки ҳамон намуд либос пӯшед. бале. ҳамон таоме ки дар ҳамон минтақа тайёр карда мешавад, ҳамонро тайёр. ин ҷавонӣ бошад ки ҳама вақт шумо кӯшиш мекунед дар то кофтуков ҳастед, то мебинанд ба як ноҳия меравед, ё миранд дигар ноҳия ҳастед. офарин ба шумо муваффақиятҳои калон орзу мекунам. хамири мо омода шуд. дар як вақти муайян албатта тайёр аст. албатта. мегирем, зуволу мегирем аввал. шамсиддин, медонед духтарҳо бонувон тамошо карда истоданд. бисёри бар тамошобинони мо духтарҳои ҷавон ҳастанд. онҳо саволҳо истоданд ки Шамсиддин оянда соли оянда. соли оянда оли як соли дигар духтарҳои азизмандам шумо ягон касро аллакай интихоб кардед? арӯсро? рости гап не, ҳозир фақат барои кори худам. шумо ҷавон ҳастед. бале. метуну хонангои мо падар модар мебинанд ягон бо хости худи падару модар албатта мешавад. ин хеле хуб аст. вақте ки дуои падару модар мегиред, зиндагӣ бениҳоят. якта ба фикрам нон мешавад. якта нон мешавад, албатта. якта фатири калон мешавад. фатиро чӣ гуна кардан даштар аст духтаро? омӯзед. шояд на ҳамаи шумо тарзи дуруст тайёр кардани фатиротон аст. чунин намуди фатир барои тайёркунии қурутоб бо фатири курак меган. бале. фатирро мо бояд анами хеле тунук кунем. нонпарам лозим небаред. нонпар ё лайфхак барои лайфхак. бале. ана бо панҷшоха. инаш чӣ бошад? мисли нонпар мешавад. каме об мебошем барои ки начаспад. бале. бароиш тухм намемолем? не, намемонем.
агар тухм солем молем агар тезтар сурх мешавад хамир фатир метавонад хом монад. Бале, албатта. дар чанд дараҷа? 250 250 дараҷа дар тӯли 15-20 дақиқа. шамсиддин ҷон, шумо ягон донишкадаро хатм кардед ё дохил шудед дар ягон? албатта донишгоҳи политехникӣ дар шаҳри Хуҷанд ба номи Муҳаммад Осимӣ, муҳандис технолог. муҳандис технолог. албатта Хеле хуб. дар кадом курс мехонед? хатм кардагӣ хатм кардед? 4 сол. дидед, технология пухтупаз буд ё тамоман? Пухтупаз. Хеле хуб. Барои ҳамин ман фикр мекунам ки шумо тамоми таомҳоро бо технологияи дуруст тайёр мекунед. албатта ҳаракат мекунем. ва ҳар дафъае ки ман ба либосҳои манамин тоҷикии худамо аҳамият медиҳам, ман фикр мекунам ки беҳтарин либоси аст. Набинед, он тоқие ки имрӯз дар сар доред, он либосе ки шумо имрӯз дар бар доред беҳтарин аст ва шумо хеле мезебад ва хуб мешуд ки бештари ҷавонҳо ба ҳамин либосҳои миллӣ аҳамият диҳанд. чунки танҳо ба тоҷик духтар, умуман ба мардуми тоҷик либоси миллии худамон зебанда аст ва кӯшиш кунед ки ҳамеша бо либоси миллии худ баромад кунед, бо либоси миллии худ гардед, чунки ин либоси хеле тоза аст ва аз пахта тайёр карда шудааст. ҳо дар зимистон, ҳо дар тобистон ҳамеша барои тан фоидаи калон дорад. дар ҳама ҷо ки будед шумо кӯшиш кардед ки бо ҳамин либосҳои худи ҳамон шаҳру ноҳия таом тайёр кунед. ва бинандагони гиромӣ, касоне ки хоҳиши дар барномаи мо иштирок кардан дорад ва монанди ман ҳамин Шамсиддин пухтупазро дӯст медоранд ва он таомҳое ки аз байн рафтан медонанд, марҳамат. ба барномаи суфраи бону мо метавонем бо шумо дар барнома намудҳои гуногуни ин таомҳое ки аз байн рафтанд тайёр кунем ва ба мухлисон пешкаш кунем. фатири мо омода шуд. ина бо капгир? бо капгир майда мекунем акон. бо ман фикр кардам ба шумо ёрӣ мерасонам. Не, да бо гармай. чун бениҳоят гарм аст. бале. бояд реза кунем. бале, майда реза мекунем. инам лайфа на ҳама да ки бо капгир мо бояд арамихел реза кунем. бисёр бӯи аҷоиб дорад. бӯи нони гандум, бештар бӯи гандум. ман ҳамин таомро бештар дар кадом мавсим тайёр мекунанд, Шамсиддин? бисёртар асосан дар зимистон. дар зимистон тайёр мекунанд? дар тобистон ҳам мекунам, но бисёртар тирамоҳ мешавад. аввали ба зимистон агар дарётон бошад бештар дар харбузаро хеле овехта мемонанд. бале, зимистон тайёр мекунанд. бале, захира барои зимистон тайёр мекунанд ва аз харбуза ҳам тайёр мекунанд? бале, аз харбуза ҳам тайёр мекунанд. ҳаст манамин таомҳои мавсимӣ бисёр аст хеле. масалан ҳаст дар зимистон кадом намуди таомро тайёр мекунанд? масалан қуртоби равғанӣ мекунанд. қуртоби равғанӣ дар зимистон. ман шумо барои зимистон захира тайёр мекунед худатон? ё дар хона дар Хуҷанд бисёр мо тайёр мекунем. чӣ масалан тайёр мекунед барои зимистон? шарбат, мураббо. аз бодрингу помидор албатта тайёр мекунед? хай ман медонам ки кадронҳо аллакай барои зимистон тайёрӣ диданд. ҳоло вақте аст масалан захира тайёр кунанд аз намудҳои гуногуни масалан меваҷо, сабзавот, аз калон тайёр мекунанд, аз бодринг тайёр мекунанд, аз помидор тайёр мекунанд. барои ин вақт ғанимат аст, кадронҳои азиз. шумо метавонед барои зимистон захира тайёр кунед. реза кардем. акнун шумо мада ёрдам метавонед. илова мекунем равғани маскаи хонагӣ ва боз ин равған омехта мекунем ва инчунин майда мекунем. чӣ гуна ёред расона? равған ин равғани маскаи хонагӣ албатта.
лекин гарм не барои чи? гарм не фатир гарм аст. Фатир гарм, бале. Реза? Албатта. Реза. Чанд қадар инҷо равғанро истифода мебарем Шамсиддин? 150-200 грамм. дар тобистон ҳаракат мекунем, камтар истифода берем, дар зимистон бисёртар. Ки ҳаво хунук аст. Лекин тобистони имсолҳои мо бениҳоят гарм. ман тамоми ҳамин равғанро истифода мерем? Не, нимашро. агар лозим бошад гарзанед, ман боз илова мекунам. Бо 1-2 қошоқ илова кунем мешавад фикрам. бениҳоят майда мекунем. бо равған пурра омехта мекунем. равғанро ба худаш ҷаҳида гирифтидед ана? То маълум не ки мо ба ин равған илова кардем. аз инам боз майдатар мекунем? бале, раҷама хеле шавад. Как майда шавад? Видно, бошад манам мебирасонам бароятон. Ман фикр кардам ки аввал тайёр шуд. Бале. бо кафкир майда кардан осонтар аст. Бале. ман камакак ба шумо ёрӣ мерасонам, дакаш бо кафкир майда кардан гирифт. бо камтари дига равған илова мекунем. ҳамин кафкир барои мо асбоби махсус шуд барои реза кардана. омода шуд. акнун ба гирдаш харбузаи реза кардаамонро мечинем. фатирмаскаи мо омода шуд. тарзи хӯрдани ин хӯрок мана михел аст. ками харбуза ва каме фатир нон. қанчхел лаззаташ? бомаза. ана дидед бинандагони гиромӣ, шумо ҳам метавонед дар хона чунин як намуди таоми миллиро фатирмаска тайёр кунед. шояд на ҳамаи шумо тарзи дуруст тайёр кардани фатирмаскаро медонистед. имрӯз дар барнома тарзи дуруст тайёр кардани онро ба шумо Шамсиддин нишон доданд ва шумо ҳатман дар хона ин таомро тайёр хоҳед кард. Шамсиддин, шахсан ман хеле хурсанд ҳастам ки имрӯз шумо дар барномаи мо иштирок кардед. тарзи дуруст тайёр кардани таомҳои миллиро ва тарзи пӯшидани либосҳои миллиро шумо ба мухлисони мо нишон додед ва мо бо шумо суҳбат кардем. аз ин суҳбату аз ин барнома мо як ҷаҳон суде барои худ гирифтем ва боварӣ дорам ки тамошобинони мо ҳам имрӯз барномаро бо шавқу завқ тамошо карданд ва миннатдории худамонро аз номи тамошобинон, аз номи таҳиягирони барнома мерасонам. бароятон муваффақиятҳои калон таманно дорам. ман медонам ки дар пеш шумо бисёр орзуҳои калон доред. бигзор ба орзуҳоятон бирасед ва албатта агар тавонед ҳамеша бо барномаҳои мо ҳам. аҳмад, албатта ташаккур барои таклиф. аз омода кардани ин фатирмаска бо ҳамроҳи шумо хеле хушҳол гаштам. умедворам ин на танҳо якумин барномаи мо мебошад ва дар оянда бисёр барномаҳо ҳамроҳ мехоҳем сабт кунем. дар ҳамин ҷо ба барномаи суфраи бону хотима мебахшем. ба ҳамаи шумо мухлисони гиромиқадр сарбуландиву хонаободӣ таманно дорем. хайр то барномаҳои оянда.